Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар кирпични ноҳияи Рӯдакӣ ва хонаи имрӯзаамон дар ин тараф ҷойгир аст. Марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. дӯстони гиромӣ, назди ҳавлида қарор дорем. Марҳамат, анамин дарвозааш мебошад. Бо нархи арзон 6 сотиқ замин, 3 дар хона. Навора ҳатман то охира тамошо кунед. Дар охир нархи хонаро огоҳ мекунем. Бениҳоят нархи хуб мебошад дӯстони гиромӣ. ҳавли 6 сотиқ замин дорад, 3 дар хона, 2 та ҳаммом, 2 та ошхона, 1 та ҳоҷатхона, 1 та аловхонаву ва оғилхона. замини хона бошад дӯстони гиромӣ, то ҳамин ҳаммома замини хона мебошад. баъди ин ҳаммом замини ҳамсоя. ина аз охири ҳамин ҳаммом то болоя замини хона мебошад. 6 сотиқ замин аст. марҳамат дӯстони гиромӣ, инҷо аловхона, ошхона, оғилхона мебошад. хонаҳои истиқоматӣ бошанд дӯстони гиромӣ, 3 дар хона мебошад. дар инҷо 2 дар хона мебошад. аз инҷо бошад дари даромади меҳмонхона, яъне сеюм хона. марҳамат, шурӯъ мекунем. дӯстони гиромӣ, дар инҷо ошхона, 2 дар хона, қатъи ҳаммом мебошад. марҳамат, аз ошхона сар мекунем. чӣ хеле ки гуфтагӣ будем, хона 2 та ошхона дорад, якташ берунда, якташ дарунда. инҷо якум ҳуҷра. инҷо бошад дӯстони гиромӣ, дуюм ҳуҷра мебошад. якум ҳаммом мебошад дӯстони гиромӣ. обши хона 2 та ҳаммом дорад, якташ дарунда, дигариш берунда. ин хонаҳоро буд кардем дӯстони гиромӣ. мегузарем ба сеюм хона, яъне меҳмонхона. меҳмонхона бениҳоят ремонти аҷоиб дорад. хулас, агаре хегирем, ҳама хонаҳо ремонти хуб доранд. хонаҳои истиқоматиро буд кардем. мегузарем ба дигар намуд хонаҳо. аловхона мебошад. инҷо дуюм ошхона, яъне ошхонаи берунӣ. инҷо бошад оғилхона. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 та ҳаммом, 1 та берунда, 1 та дарунда дорад, 2 та ошхона, 1 та берунда, 1 та дарунда ва як ҳоҷатхона дӯстони гиромӣ. дар ин ҳаминҷо ҳоҷатхонааш ҷойгир аст. боз як аловхона ва як оғилхона дорад. суроға, ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Пахтакор, Кирпичнида. документош 100% свет қатъиян проблема нест. дар наздикиш трансформаторай. нархаш бошад 320 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экранай. нархаш бо савдо мешавад дӯстони гиромӣ. аз номи канали Домти Ҷен гап занед. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. ҳар ду рақамҳо WhatsApp дорад. фикр мекунам варианти бениҳоят хубай бародарон. марҳамат, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. занг занед, маслиҳат кунед. ва бо шумо чун ҳар вақта буд Шаҳром. раҳмат ки моро то охира тамошо карден. дар каналмон подписатсия кунед ва лайкам фаромӯш накунед. то боздид, барори кор шуда. худо нигаҳботон бошад.